Шояд рӯзе аз рӯзҳо туро ғайбат карда бошам. Хоҳ нохоҳ забон дар нафси ман ва ё бо ҷамоат ба қасд ва ё бе ихтиёр мелағжад. Умед дорам, ки маро мебахшӣ, агар туро ғайбат карда бошам. Ман яқин кардам, ки Худо шахси ғайбаткунандаро намебахшад, то вақте ки шахси ғайбатшуда набахшад. Ин наворро ба ҳар касе, ки дар рӯйхати ман ҳаст, фиристодам. Ин на ба хотири заъфу бечорагии ман аст, балки ба хотири тарс аз Худое, ки осмону замин дар ихтиёри ӯст. Агар маро бахшида бошӣ, бо паёмаке хабардор кун. Ин навор як даъвате барои якдигарро бахшидан аст. Биёед, дилҳоямонро аз ғайбат пок созем. Хоҳиш мекунам, ки маро бубахшед, зеро марги муфоҷот зиёд шудааст. Худо шоҳид аст, ки ман туро ба хотири Худо бахшидаам. Ин наворро як даъвати холисонаи якдигарбахшӣ ва поксозии қалб пеш аз Рамазони муборак меномем. Ҳамеша саломату тансиҳат бошед.